мақсад парвозҳоро атминид кардагӣ нестанд. Аз Санкт Петербург ба шаҳри Душанбе ҳам низ нафарҳое ки мехоҳед донед шумо аз Россия запретотон кушода шудагӣ ҳаст ё ки не, номери WhatsApp мебурояд бинависен, проверкаи депортатсияҳо мекунанд. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. ҳатман дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. Чихеле ки дидесен дар шабакаҳои иҷтимоӣ ё дар сайтҳое ки нашрияҳо пешниҳоди мардум мекунанд дар бораи ба таъхир андохтани парвозҳо миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия сару садоҳо бисёр шудааст. Яъне шурӯъ карда аз рӯзи 7 май соли 2025 аз ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне аз шаҳри Душанбе ба Москва ягон амуд парвоз нашудааст. Ба дигар рӯзҳо мақсад парвозҳоро мондааистанд. Дар инҷа бисёри нафарҳо гуфтааистанд кай кушода мешавад. Ҳамин журналистҳои Федератсияи Русия худшон ки дар аэропортҳо суханронӣ кардан, мисол маълумот гирифтан аз аэропортҳои шаҳри Москав баъди даҳум информатсия додагиянд. Яъне ки аз сари нав боз роҳандозӣ шудани парвозҳоро. Дар пайи ҳамлаҳои паҳбодии Украина ба шаҳри Москав ва қатъи кории се фурудгоҳи асосии пойтахти Русия, парвозҳо дар масири Москав-Душанбе ба таъхир афтоданд. Яъне гуфта мешавад ки дар як шабона рӯз тақрибан 6 ё 7 парвоз аз шаҳри Душанбе ба Москав ба анҷом мерасид. Вале бо баъзе аз сабабҳо анҳамин парвозҳо ба таъхир андохта шудагиянд. Бародарои азиз, ягон хел аэропортҳоро маҳкам кардагӣ нестанд. Мақсад парвозҳоро атминид кардагӣ нестанд. Бисёр паникада мисол додан нашавед. Аз баъзе сабабҳое ки мо гуфтем, ҳамин рӯзҳои рейсҳоро барои бехатарии мардум мисол ба дигар рӯзҳо гузарондагиянд. Тамом, мақсадаш ин ҳамин қадар чиз аст. Ягон чиз атминид шудагӣ нест, чиптаи ягон кас намесӯзад ва ягон ҳамун фурудгоҳ мисол доимӣ баста намемонад. ҳамин тавр парвозҳо гуфта мешавад ки ғайр аз Москва, аз Санкт Петербург ба шаҳри Душанбе ҳам низ, яъне ки камтарак мушкилӣ шидагӣ аст. муҳоҷирони тоҷик тақрибан як рӯз мешавад ки дар фурудгоҳ дар мондагиянд аз сабаби ба таъхир андохтани парвозҳо. яъне ки дар ин бора Сергей Собянин, шаҳрдори Москав, хабар дод ва мо ин информатсияро хостем ки ба маълумоти шумо бирасонем. Бародари азиз, камтар комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо бихоҳед границаи Қазоқистон перескат кунед ва документҳои худтона айсари нав бикунед. Номерошон мебурояд, занг бизанед, шофёрои бо таҷриба шуморо граница мебаранд. Як нафар нависонда: салом акаи Сорбон, як каписар ба хизмат даъват мешавад ё ин ки не? Нафарҳое ки як фарзанд ҳастед, худтона дар қайд бигузоред, яъне ки аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ баъдан озод мешавед. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, мегӯянд ки границаҳоро маҳкам мешавад, ранги аэропортҳо. Рост сай ҳам мегӯяд? Бародари азиз, ба меган зиндагӣ кунем, агар ба ин рӯзо мардум бисёр чизо мегӯянд. Ҳар чизе ки официалӣ нашр шид, мисол ҳукумати Федератсияи Русия ё ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба маълумоти шаҳрвандо информатсияҳои даставериро мерасонанд, огоҳ мекунанд. Дар бораи чизе ки информатсия нест, ягон гап нест, значит ин гапҳо ягон асосам надоранд. Як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, мегуфтем ки мо билет харидагием, билетҳомон месӯзад ё ки не? Аэропортҳоро маҳкам кардаистанд. Мо фикр мекунем дар ин бора ҳамаи информатсияро точно и ясна ба маълумоти шумо расондем ва шуморам хуб дарк кардем. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, дар ҷумҳурии Тоҷикистон никоҳи хешитаборӣ мумкин ҳаст ё ки нест? Ман духтари холама гирифтаниам. агар тибқи кодекси оилавии ҷумҳурии Тоҷикистон бигирем, никоҳ байни хешовандон маънад, яъне духтари хола, духтари тавоӣ ва дигар нафарҳое ки хешовандӣ доранд ба якдигар. Рустамов нависонда: салом акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмат тамом шид ё ин ки не? рӯзи 27 май ба анҷом мерасад, лекин гуфта мешавад ки нақша пурра 100% ба анҷом расондагиам. Тошух нависонда: салом акаи Сорбон, ман ВНЖ дорам, аннулировать шудагиам, аз сабаби қарздор буданам. метавонам ки ҳамин проблемаро ман ҳал кунам. яъне ки аннулировать кардагӣ бошанд, аллакай не, мутаассифона. ба ҳамин хотир вақте ки қарздор ҳастем, умуман вақте ки шумо паспорти Россия гирифтанӣ мешавед, аввал мисол вид на жительство, проблемаҳое ки доред ҳамвора ҳал кунед, аз ҷумла қарздор будан ё штрафҳое ки дар гузашта мондагӣ пардохт накардан.
ҳамин чизо як рӯз не як рӯз зарари хача барои шумо мерасонад. ба ҳамин хотир пардохт бикунед, ҳамаи проблемаҳоро ҳал бикунед. баъд мисол айпаи документатсиётон бошен. ин барои манфиати худтона ки дар база данни мисол ному фамилияи шумо тоза мебурояд, тоза меистад. Зиндаву сарбаланд бошен. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.